Шоматон ба хайр бошад, бинандагони азиз. Барномаи Ахбори Озодиро дар пахши мустақим пешниҳоди шумо мекунем. Имрӯз 12 январ аст ва нахуст назари кӯтоҳе хоҳем дошт ба сархати чанде аз мавзӯъҳо. Дидбони ҳуқуқи башар аз идомаи поймолшавии ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон нигаронӣ кардааст. Ҷонибдорони ҳукумат бо ин арзёбӣ розӣ нестанд. Ки аз лиҳози мавқеи давлат дар он ҷо баъзе ҷиноятҳо ошкор шуданд. Муҳоҷири тоҷик дар Русия мошинҳои корфармояшро оташ заду ба муддати 5 сол аз озодӣ маҳрум гашт. Ва бо мушкилот дар сармоягузории нерӯҳои мусаллаҳи Украина коршиносони амрикоӣ дурнамои ин низоъро баррасӣ мекунанд. Дар бадтарин сценария ҳам Украина ба тамом фатҳ намешавад. Аммо дар оғоз хабаре дорем марбут ба марз. Қирғизистон ва Тоҷикистон оиди боз чанд қитъаи дигари марзи давлатӣ ба мувофиқа расиданд. Мулоқоти раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон Саймумин Ятимов бо ҳамтои қирғизаш Қамчибек Тушиев рӯзи 12 январ дар шаҳри Боткан сурат гирифт. Гуфта мешавад, ҷонибҳо аз ҷумла оиди қитъаи 15 километрӣ аз деҳаи Мақсад то ҳудуди деҳаи Арқа ба созиши усулӣ расиданд. Тошиев гуфтааст, аз чунин қарорҳо қаноатманданд ва акнун комиссияҳои ду кишвар танҳо бояд ин шартномаро имзо кунанд. Ятимов дар навбати худ мегӯяд, ҷонибҳо дар мавриди қитъаи Қулунду Мақсад Арқа ба тавофуқ расиданд ва дар ин замина тарҳи протокол омода шудааст. Вай афзуд, ҷонибҳо талош доранд раванди таъйини марзи миёни Қирғизистону Тоҷикистонро анҷом дода, дархостҳои сарони давлатҳо ва мардуми ҳарду кишварро иҷро кунанд. Тафсилоти созишномаҳои тарафайн ифшо намешавад. Дидбони ҳуқуқи башар ё Human Rights Watch рӯзи 11 январ дар гузориши нави худ гуфт, риояи ҳуқуқи мардум дар Тоҷикистон дар соли 2023 низ беҳтар нашуд ва зери по кардани он аз тарафи мақомот ҳамчунон идома ёфт. Дар вокуниш ба ин гузориш бархе таҳлилгарон дар Тоҷикистон гуфтанд, бо арзёбиҳои ин созмон розӣ нестанд, вале баъзеи дигар ин баҳогузориро воқеӣ дониста мегӯянд, мақомоти тоҷик бо таваҷҷӯҳ ба эродҳо бояд дар фикри беҳбудии вазъи ҳуқуқи инсон шаванд. Идома дар гузориши Алишер Зарифӣ ва Барод Юсуфӣ. Дар Тоҷикистон ба гузориши солонаи созмони дидбони ҳуқуқи башар ё Human Rights Watch вокуниш карданд. Дар ин гузориш омадааст, ки риояи ҳуқуқи мардум дар Тоҷикистон дар соли 2023 низ беҳтар нашуд ва зери по кардани он аз тарафи мақомот ҳамчунон идома ёфт. Аммо таҳлилгар Сайфулло Сафаров чунин арзёбиро беасос ва дур аз воқеият медонад. Фарз кардем, дар масъалаи ҳамин ҳизбҳои сиёсӣ, дар масъалае ки унҷо ба ҳизби Наҳзати Ислом ишора карданд, бояд гуфт, ки инҷо бо дигар масъалаҳое ҳаст, ки аз лиҳози мавқеи давлат дар он ҷо баъзе ҷиноятҳо ошкор шуданд ва маҳз онҳо аз рӯи ҳамун ҷиноятҳо маҳкум шуданд ва нисбати дигар масъалаҳое ки бардоштанд, боз ҳам ҳамин аст: ё таҳдид ба амният аст, ё ягон кори дигар аст, махсусан дар масъалаи Бадахшон, дар масъалаи баъзе журналистон ва ғайра ва ҳоказо. Дидбони ҳуқуқи башар ё Human Rights Watch дар гузориши нави худ ҳамчунин таъкид кардааст, ки соли гузашта садоҳои мустақил ва мунтақиди ҳукумат дар Тоҷикистон ҳамчунон саркӯб шуданд. Садҳо созмони ғайридавлатӣ ночор корро баст карданд. Фаъолияти созмонҳои динӣ ё маҳдуд ва ё қатъ шуд. Аммо намояндагони мақомот қаблан баста шудани созмонҳои ҷамъиятиро ба сабаби дубора ва саривақт сабти ном накардан рабт медиҳанд. Бисёрии онҳо бо сабаби набудани маблағ баста шудагӣ ҳастанд. Шумо медонед, ки тибқи қонунгузории миллӣ онҳо мустақил ҳастанд. Онҳо дар Вазорати адлия худро ба қайд мегиранд, низомномаи худро пешниҳод мекунанд ва ба фаъолият сар мекунанд ва онҳо асосан тибқи лоиҳаҳо кор мекунанд ва агар вақт лоиҳа ки тамом шуд, фаъолияти онҳо ба охир мерасад. Дар гузориши солонаи дидбони ҳуқуқи башар аз ҳуқуқи занону духтарон дар Тоҷикистон ҳам гуфтаанд, ки ба қавли муаллифон ҳамчунон зиёд поймол мешавад ва ҳукумат ҳам ба ин масъала аҳамият намедиҳад. Бархе ҳуқуқшиносон дар маҷмӯъ арзёбиҳои нави ин созмонро ба воқеият наздик медонанд. На танҳо онҳое ки дар мавриди онҳое ки бо ҳар баҳона парванда оғоз карданд, мушкилоту муаммоҳо доранд, инчунин онҳое ки дигар андешоне ки аз арзишҳои демократӣ ҷонибдорӣ мекунанд, бешуғли муайян ҳастанд. Ин аз муаммоҳои низоми сиёсӣ. Гувоҳӣ медиҳад ва нодида гирифтани чунин эродҳо ба манфиати давлатдорӣ нест, зеро ки яке аз шартҳои ташаккули афкори дурусти байналмилалӣ маҳз ҳамин гуна гузоришҳо мебошад. Бори аввал нест, ки ҳукумати Тоҷикистон барои беэътиноӣ ба ҳуқуқи мардум, зери по кардани он аз тарафи созмонҳои байналмилалии ҳомии ҳуқуқ танқид мешавад. Солҳои ахир ва бо бадтар шудани вазъи ҳуқуқи инсон ин танқидҳо зиёдтар ва баландтару бештар садо медиҳанд. Шумо барномаи Ахбори Озодиро тамошо доред. Як зодаи Тоҷикистон дар Новосибирск, ки ба оташ задани 10 мошини гаронбаҳои корфармои русаш муттаҳам мешуд, ба 5 соли зиндон маҳкум гардид. Ҳукмро дар нисбати Қосимҷон Ҳоҷибоеви 35сола додгоҳи ноҳияи Заельцево 10 январ содир кард. Ҳоҷибоев ба дуздӣ ва қасдан нобуд кардан ё зарар расонидан ба амволи бегона гунаҳкор дониста шуд. Маблағи умумии зарар 123 миллион рублро ташкил додааст. Дар ҳукми додгоҳ омадааст, ки зодаи Тоҷикистон дар хонаи ронандаи мошинҳои спортӣ Дмитрий Матвеев мардикорӣ намуда, аз музди кораш норозӣ будааст. Барои ҷазо додани корфармои рус ӯ 9 феврали соли гузашта гаражи мошинҳои гаронбаҳои Матвеевро оташ мезанад. Ҳарчанд худи Ҳоҷибоев дар ҷараёни тафтишот ва ҳам дар додгоҳ ин иттиҳомро рад намуд ва гуфтааст, шаби ҳодиса дар ҷои дигар буд ва наметавонист ин корро анҷом диҳад. Барномаро идома медиҳем. Амрико ва Британия пойгоҳҳои низомии силоҳбадастони ҳусии Яманро ҳадафи ҳамлаҳо аз баҳру ҳаво қарор доданд. Президенти Амрико Ҷо Байден изҳор намуд, ки ин иқдом дар ҷавоб ба ҳамлаҳои ҳусиён ба киштиҳои тиҷории байналмилаливу амрикоӣ дар Баҳри Сурх гирифта шудааст. Ба қавли раҳбари Амрико, ин кишвар ва муттафиқонаш ҳамлаҳои афзояндаи гурӯҳи зери сарпарастии Эронро, ки баҳри ҳаракати озоди киштиҳо монеа эҷод намуда, ҳаёти маллоҳони мулкиро бо таҳдид мувоҷеҳ мекунад, таҳаммул нахоҳад кард. Эрон фавран ҳамлаҳоро маҳкум намуд. Ва дар ҳамин ҳол имрӯз сарвазири Британия Риши Сунак дар шаҳри Киев эълон кард, ки кишвараш ба Украина барои муқовимат ба таҷовузи Русия ба маблағи 3,2 миллиард доллар кӯмаки иловагӣ мерасонад. Тоҳири Сафар гузориш медиҳад. Ба ақидаи теъдоде аз низомиёну дипломатҳои ғарбӣ, пешравии Украина дар ҷанг ба кӯмакҳои беисти Ғарб вобаста хоҳад буд. Дэвид Петреус, генерали бознишастаи амрикоӣ, мегӯяд, агар Конгресси Амрико ба Киев 61 миллиард доллари дигар бидиҳад, Украина аз кишварҳои дигар ҳавопаймоҳои F-16 ва мушаку системаҳои зидди радарӣ бигирад, ҳавопаймоҳои украинӣ наздик ба ҷабҳаҳои ҷанг парвоз карда метавонанд. Аммо ҳамаи ин ҳам, ба қавли Петреус, барои рахнаи хатти дифоии Русия дар ҷанубу шарқ кофӣ нест. Ukraine still would have to contend with the enormous defensive Украина бояд як хатти мудофиавии азимро бо номи хатти Суровкин бишканад. Он гаҳ дар фазо қудрат пайдо мекунад, вале ман бовар надорам, ки теъдоди ҳавопаймоҳои ғарбӣ барои ин кор кофӣ бошад. will be sufficient to provide real air superiority. Фредерик Каган, ки барои Пажӯҳишгоҳи ҷанг менависад, мегӯяд, ки бе мушакҳои ғарбӣ зарбаҳои ҳавоии Русия дар шаҳрҳои Украина ба мисли Киев ва Харков нишонрастар мешаванд ва ҷанг метавонад солҳо идома кунад. Ба ақидаи Ҷон Ҳербст, таҳлилгари дигар, Русия дар ҷанг пирӯзии томро ба даст намеорад. Дар бадтарин сценария ҳам Украина ба тамом фатҳ намешавад. Украина замони Ҷанги ҷаҳонии дуввум солҳо ба зидди Русия ҷанги партизанӣ бурд. Умедворем, кор ба ин ҷо нарасад. Хаста шудани Русия аз ҷанг метавонад як чизи дигари мусбат барои Украина бошад. Ба иддаои Бритониё, агар талафоти сарбозони Русия ба ҳамин минвол идома кунад, то соли 2025 аз ним миллион нафар мегузарад. Майкл Кофман, таҳлилгари низомӣ, мегӯяд, Русия ба нерӯҳои иловагӣ эҳтиёҷ дорад. Русия метавонад ба қадри кофӣ сарбоз ҷамъ кунад, аммо барои иваз кардани нерӯҳо одам надорад. Аз ин рӯ бояд суръати ҷалби сарбозонро 2 баробар зиёдтар ва ё сарбозони иловагӣ даъват кунад. Маҷаллаи Политико дар Амрико моҳи декабр бо такя ба як манбаъ дар ҳукумати Ҷо Байден навишт, Амрико сиёсати кӯмак ба Украинаро ба тадриҷ ба сиёсати созиши сулҳ бо Русия тағйир медиҳад. Ба қавли таҳлилгар Ҳезер Коли, Украина сулҳеро, ки Русия мехоҳад, ҳеҷ гоҳ қабул намекунад. Русия ҳама чиро мехоҳад. Онҳо мехоҳанд дар Киев ҳукумати дастнишондае дошта бошанд ва Украина ҳамчун кишвари мустақил вуҷуд надошта бошад. Аммо ҳамаи таҳлилгарон мегӯянд, ҳодисаи ғайриинтизор ба мисли марги ягон раҳбари ҷаҳонӣ, фалокати азими табиӣ, ҷанги нав метавонад вазъ дар Украинаро дигар кунад. Гузориши Тоири Сафар буд ва бармегардем ба Тоҷикистон. Вафо Назаров, раиси Академияи мусаввирии Тоҷикистон, дар 84 солагӣ даргузашт. Дар ин бора Вазорати фарҳанг хабар дода, аммо сабаби марги рассоми халқии Тоҷикистонро нагуфтааст. Маросими видоъ бо Вафо Назаров имрӯз дар шаҳри Душанбе доир шуд. Марҳум солҳо дар телевизиони Тоҷикистон кор кардаву саррассоми ҷашни 2700-солагии шаҳри Кӯлоб буд. Ҳамкорам Амир Исоев дар маросими ҷанозаи Вафо Назаров ширкат дошт ва ин гузоришро фиристод. Баъд аз зуҳри имрӯз наққошеро, ки дар ятимхона ба воя расида ва ҷоизаи давлатӣ ба номи Рӯдакиро ба кӯдакони ятим бахшида буд, ба хок супориданд. Вафо Назаров аз рассомоне буд, ки офаридаҳои ӯ дар аксар кишварҳои ҷаҳон намоиш дода шудаанд. Аз эшон осори бисёр гаронбаҳои мусаввирӣ боқӣ мондааст дар осорхонаи миллӣ, дар фонди бадеии Академияи мусаввирии Тоҷикистон, дар бисёр осорхонаҳои дунё корҳояшон маҳфуз мондагӣ. Вафо Назаров дар 6-солагӣ аз падару модар сағир монда, дар ятимхона бузург шудааст. Вақте ки сазовори ҷоизаи давлатӣ ба номи устод Абуабдуллоҳ Рӯдакӣ гаштанд, ҳамин ҷоизаро ба ятимхона бурда супорданд. Ин корро ҳар кас намекунад. Дар назари аввал шояд бисёр сода намояд, як чизи муқаррарӣ гӯё намояд, аммо ин корро ҳама намекунад. Вафо Назаров ҳатто дар замони бознишастагӣ ҳам машғули эҷод буд. Ҳамеша маслиҳат мекард. Масалан, мо кай медидим, дар бораи композитсияи кадр, дар бораи освещение гап мезадем. Ва ҳам хел зиндагӣ кард, ки як муҳаббати калон дошт. Ҳамаи мардум киро бинед, дар бораи Вафо Назаров ҳама ширин гап мезананд, гапҳои зебо мезананд. Вафо Назаровро яке аз муаллифони ангораи пули миллии Тоҷикистон Сомонӣ медонанд. Солҳои зиёд ба ҳайси рассом таҳиягар дар телевизиони Тоҷикистон кор карда, ба унвони рассоми халқии Тоҷикистон, барандаи ҷоизаи давлатии Тоҷикистон ба номи Абуабдуллоҳ Рӯдакӣ буд. Ба як хабари дигар, вазири нақлиёти Тоҷикистон аз мошинҳои гаронвазн дар роҳҳои кишвар нигаронӣ карда гуфтааст, чунин нақлиёт роҳ ва пулҳоро қабл аз муҳлат хароб мекунанд. Азим Иброҳим ҳафтаи равон дар ҷаласае гуфтааст, ҳаракати мошинҳои вазнин, ки беш аз 40 тонна борро интиқол медиҳанд, дар роҳҳои Тоҷикистон манъ карда шудааст. Он ки мошинҳои боркаш аз меъёри муқарраршуда зиёд бор гирифта, роҳҳо ва пулҳоро вайрон мекунанд ва ба давлат зарари калон мерасонанд, таҳаммулнопазир аст, гуфтааст вазири нақлиёт. Ба навиштаи сомонаи Вазорати нақлиёт, вазир Азим Иброҳим навореро мисол овардааст, ки як пул ба вазни мошини гаронвазн тоб наоварда шикастааст. Мақомот гуфтаанд, навор дар деҳаи Тугараки ноҳияи Восеъ сабт шуда, мошини боркаши дулан ҳангоми интиқоли сангу шағал бо вазни 50-52 тонна аз болои пули деҳа гузашта, боиси шикастан ва фурӯ рехтани ин пул гардидааст. Бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи Ахбори Озодиро дар ҳамин сонияҳо ба поён мерасонем. Ташаккур, ки то ин дақиқа моро тамошо кардед. Хабарҳои аз ин бештарро метавонед аз сомонаи Радиои Озодӣ ва саҳифаҳои мо дар Фейсбуку, Инстаграм, Тиктоку, Телеграм ва Ютубу Одноклассники пайдо кунед. Барои шумо дар 2 рӯзи оянда истироҳати хуб мехоҳем. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдорад.